ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Имрӯз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев суҳбати телефонӣ доир намуданд. дар ҳафтаи суҳбат роҳбарони ду давлат ҷанбаҳои мубрами муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Озарбойҷон бахусус робитаҳои тиҷоративу иқтисодии ҷонибҳоро муҳокима намуда, ҷараёни мусбати рушди онҳоро таи солҳои охир қайд карданд. ҷонибҳо вазъи имрӯзаи низомиву сиёсии Афғонистонро мавриди ба таваҷҷӯҳи хоса қарор доданд. вобаста ба ин Пешвои миллат ва Президенти Озарбойҷон дар хусуси вазъияти ташвишоваре ки имрӯзҳо дар минтақаҳои бо Тоҷикистон ҳамсарҳади Афғонистон ба миён омадааст, маълумоти муфассал манзур намуда, нигаронии амиқи худро аз шиддат гирифтани вазъ дар марзҳои ҷанубии иттиҳоди давлатҳои мустақил иброз доштанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Президенти Ҷумҳурии Озарбойҷон ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон дар фурсати барояшон муносиб даъват ба амал оварданд. муҳлатҳои сафар бо роҳҳои дипломатӣ мушаххас карда мешавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар мақомоти Вазорати корҳои дохилӣ ба вазифаҳои масъул таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. мутобиқи моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори марказии Вазорати корҳои дохилӣ, шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру навоҳии мамлакат ва роҳбарони намояндагиҳои вазорати мазкур дар назди баъзе аз созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ тағйироти кадрӣ намуданд. зимни мулоқот Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои ва вазифаҳои масъулиятнок таъин гардида дастур доданд ки дар чаҳорчӯбаи қонунҳои амалкунанда ва оинномаҳои хизматӣ фаъолият намуда, бар зидди ҳама гуна ҷиноят ва қонуншиканӣ мубориза баранд. бо назардошти авзои печидаву мураккаб ва пешгӯинашавандаи минтақа таҳдиду хатарҳои фаромилӣ, қочоқи маводи мухаддир, ҷинояткории муташаккил дар таъмини амнияти суботи кишвар бо масъулияти баланд муносибат намоянд. дар замони ҷаҳонишавӣ донистани забони хориҷӣ ва истифодаи технологияи муосир муваффақияти ҳар як роҳбар ба ҳисоб рафта, дар пешгирӣ ва мубориза алайҳи терроризм, экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва маблағгузории гурӯҳҳои ҷинояткори экстремистӣ нақши муассир дорад, таъкид намуданд Пешвои миллат. дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ аз содиршавии ҳама гуна ҷиноят ва боло гузоштани манфиатҳои давлату миллат аз дигар манфиатҳо аз мавзӯъҳои асосии суҳбат буданд. ҳар кадоми шумо кадрҳои ҷавону ояндадор, таҷрибаи корӣ доред ва ҳамчун мутахассисони касбӣ шинохта шудаед. бо мардум робитаи наздик дошта бошед, то дар ҷомеа соҳиби эҳтирому обрӯ гардед, таъкид намуданд сарвари давлат дар фарҷоми мулоқот. бинандагони гиромӣ, барномаи ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи Фархор ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 407 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ва то имрӯз 94% онҳо сохта мавриди истифода қарор гирифтанд. дар оянда дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Фархор ва дигар деҳоти ноҳия биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, терминали мусофиркашонӣ, қасри фарҳанг ва дигар коргоҳҳои истеҳсолӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. гузориши Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир. дар ноҳияи Фархор низ ба истиқболи гиромидошти сатҳи баланд аз 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду сохтусози наздик ба 500 адад иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда буд. танҳо дар 2 соли охир дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраки Фархор, ҷамоати Ватан, ҷамоати Хуросон, Зафар, Деҳқонобод ва ҷамоатҳои Гулшану дар қади ноҳия беш аз 90% ҳадафҳои меъморӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. қомат афрохтани бинои баландошунаи истиқоматӣ дар маркази шаҳраки Фархор нишони рушди меъморӣ дар ин ноҳия арзёбӣ мешавад. тибқи нақшаи чорабинои мақомоти ҷои ҳукумати ҳафтаи ноҳияи Фархор бахшида ба ҷашнии 30-солагии истиқлол дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия то соли 2000 то ҷашнгирии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони аз насозии 470 адад бинои иншоотҳо аз ҷумла дар соли 2018 50 адад, дар соли 2019 142 адад, дар соли 2020 сохтмони 185 адад ва дар соли 2021 бошад сохтмони 93 адад бинои иншоотҳо дар назар дошта шуда буд. коллеҷи тиббии хусусӣ дар маркази ноҳияи Фархор
давоми соли 2021 ба фаъолият оғоз хоҳад кард. солҳои тӯлонӣ терминали мусофиркашонӣ дар ноҳияи Фархор шароити хуби хизматрасонӣ ба сокинонро надошт. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор ва соҳибкорони бо нагу номус терминали мусофиркашонӣ таҷдиду азнавсозӣ карда шуда, дар назар аст ки дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор оғоз кунад. баъд аз истифода додан дар ҳамин ҷо ба миқдори 40 ҷойи корӣ ташкил мешавад. айн замон корҳои сохтори дар бораи раисияти молия, сардхона, қасри фарҳанг, марказҳои хизматрасонӣ, коллеҷи тиббӣ, бинои синфхонаҳои иловагӣ, дорухона, мактаб ва сартарошхона ва дигар иншоотҳои гуногун идома доранд ки нақша аст ки то ҷашни сисолагии соҳати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра сохта мавриди истифода қарор мешавад. дар ҷамоати деҳоти Фархор сардхона ва коргоҳи дузандагӣ бунёд карданд ки айни замон мутахассисони маркази шуғли аҳолии ноҳия ба бонувон ҳунари дузандагӣ меомӯзонанд. корхонаи мазкур бо дастгирии агентияи таъминоти амволи махсус таъсис дода шуда, инҷо занону модарон тибқи фармоиш ба қисмҳои низомӣ ва мақомоти қудратии кишвар сару либоси соҳавӣ омода мекунанд. аллакай дастгоҳҳои дарздӯзӣ насб карда шуда, арафаи ҷашнҳои бузургу таърихӣ ин корхонаи саноатӣ ҳам шумораи бештари бонувонро ба кор таъмин хоҳад кард. ҳамаи занони хонанишини бекорро ба кор ҷалб мекунем ва 2 моҳ аз тарафи шуғли аҳолӣ курсҳои кӯтоҳмуддати 2 моҳа духтарони бекор, занҳои бекорро ба ин курсҳо ҷалб намуда ҳунаромӯзӣ омӯзонда истодаем. бинои қасри фарҳанг дар деҳоти ориёни ҷамоати деҳоти Фархор бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон қомат афрохта, ҳамчун иншооти ҷашнӣ дар назар аст ки дар рӯзҳои истиқбол аз ин санаҳои мондагор мавриди фаъолият қарор бигирад. дар қатори дигар бинову иншооти маъмурию истеҳсолӣ ва бахши маорифу тандурустӣ ҳамчунин дар ноҳияи Фархор бунёди чунин як қасри муҳташами фарҳангиро ба нақша гирифтанд. қасри фарҳангии ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Фархор бунёд карда шуда, барои бештар аз 400 нафар тамошобин ба нақша гирифта шудааст. иншооти фарҳангӣ аз ҳисоби маблағҳои раёсати сохтмони асосии вилояти хатлон қомат меафрозад. бахшида ба ҷашни солаи соғ давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави ҷамоати деҳоти Фархор 35 адад иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шуданд. то ин ҷониб ин иншоотҳо қисман ба истода дода шуданд. айни ҳол дар 6 иншооте ки имрӯз дар деҳаи ориён рафта истодааст ва дар арафаи анҷомёбист корҳо идома доранд. ҳамин гуна дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия низ бо нишони эҳтиром ба соҳибдавлатии миллати тоҷик ва арзишманд донистани дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ иқдомҳои созандагӣ бо шиддат вусъат меёбанд. сокинони ноҳияи Фархор азму талоши ҷиддӣ доранд ки санаҳои фаромӯшнопазири миллатро бо нишондиҳандаҳои ҳама самту соҳаҳои хоҷагии халқ истиқбол намоянд. тавре маълум шуд, нақша чорабиниҳои созандагӣ дар ноҳияи Фархор ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 2 соли охир бо шиддат амалӣ гардиданд. тавре иттилоъ доданд, беш аз 94% бинову иншооти ба нақша гирифта шуда пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. акнун то 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон боз 30 адад бинову иншооти дигарро сохта ба истифода месупоранд. Абдурозиқ Азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар дораи омодагиҳо ба 30-солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои бунёдкорӣ дар ноҳияи Рӯшқалъа идома дошта, сохтмони иншооти иқтисодию иҷтимоӣ бо мақсади рушди инфрасохтори ноҳия ва дар ин замина таъмин намудани бошандагони ҷамоатҳои деҳот бо ҷойи корӣ вусъат меёбад. аз ҷараёни корҳои ободонӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ноҳияи Рӯшқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зодаи даврони соҳибистиқлолии мамлакат буда, дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар замони соҳибистиқлолии кишвар ин минтақаи Тоҷикистон ба дастовардҳои беназир ноил гардид. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни пуршукӯҳи миллат, 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хурду бузурги ин минтақа аз пешрафту тараққиёти ин сарзамини аҷдодии худ ифтихор доранд. дар ноҳияи Рӯшқалъа дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон
و زحمت اهلانه باشندگان آن یک قطار انشاءات خرد و بزرگ قامت آراسته، ساکنان آن بهر استقبال سزاوار از جشن 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان گام‌های استوار دارند. در قلمرو ناحیه عین زمان ساختمان و از نفسازی دهها انشاءات مهم خواجگی ادامه دارد که به تنتنه جشن استقلالیت وطن بخشیده شدند. از دستگیری‌های بی‌واسطه اساسگذاری صلح و وحدتی ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکتمان محترم امомалӣ раҳмон امروز ناحیه گل شکفته ایستاده است. چون به آبادکاری، سازندگی و ساختمان‌ها نظر سازیم، شهادت از اون است که ناحیه هر روز، هر ساعت، هر دقیقه زیبا و زیباتر گردیده ایستاده است. از نفسازی میدان مرکزی ورزشگاه ناحیه که مکان اساسی برگزاری چهاربینی‌های مهم دانسته می شود، با مبلغ گذاری شریکان همکار با جلب کارمندان جمعیت دارای مسئولیتش محدود آرزو تعمیر کرده ایستادند. باید گفت که عین زمان در مرکز ناحیه در برابر از نفسازی ورزشگاه، ساختمان میدانچه ورزشی در دیای چرش، در جماعت دهات روشقله، تعمیر شعبه بیماری‌های درونی بیمارخانه مرکزی، ساختمان کارگاه استحصال گیاهای شفابخش، ساختمان خط نو آب نوشاکی از انجیندره تا دهه میدان مرکز ناحیه با درازی 8 کیلومتر برای 149 خواجگی با مرام جریان دارد. بنیاد باغ پرچم جمهوری تاجیکستان در مرکز ناحیه نیز از زمره شاهکاری‌ها به افتخار تنتنه‌های جشنی بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت وطن بوده. این میدان با مبلغ گذاری‌های وزارت انرژتیک و ذخیره‌های آب جمهوری تاجیکستان در همکاری با شرکت برقی پامیر انرژی ساخته می شود. بنیاد باغ پرچم جمهوری تاجیکستان در مرکز ناحیه در بلندی 34 متر قرار داشته، به سیمای مرکز ناحیه شکوه دیگر را ضم نموده در آینده نزدیک به یک مکان تماشا و سیر و گشت باشندگان ناحیه تبدیل خواهد یافت. جمعیت دارای مسئولیت محدود مدت در ناحیه روشقلا دو ابیکت دارد. یکمش بنای اساسی پامیری انرژی در ناحیه روشقلا، یعنی بنای خدمت رسانی. دوم میدان پرچم دولتی در ناحیه روشقلا، مساحتش از 2.5 متر مکعب زیادتر می باشد. بلندی پرچم 34 متر است. در ناحیه عین زمان کارهای بنیادی در ساختمان بنای مأموری دو آشیانه ریاست مالیه، ساختمان بنای عدلیه در مرکز ناحیه، ساختمان بنای مأموری جماعت دهات روشقله، بنای مأموری کمیته اداره زمین، ساختمان بنای مأموری اداره امنیت عضوقواری، ساختمان دو بنای خانه‌های استقامتی 5 آشیانه 24 حجره دار برای خدمتچیان دولتی در مرکز ناحیه، ساختمان بنای مأموری دو آشیانه ناظرات انداز ناحیه و همچنین یک قطار انشاءات از جانب صاحبکاران وطنی رفته ایستاده است. در سه انشاءات زیاده از 60 کس ما کارگر داریم. کارگر محلی، جوانان محلی کار میکنن. کار رفته ایستاده است. مسائل ساختمانی یگان تنقیصی نداریم. با ساخت موردی بهره برداری قرار دادن چنین انفراساختور موثر، سیمای ناحیه روشقله ولایت مختار کوهستان بدخشان به کلی تغییر یافته، برای بهتر گردیدن سطح نیکاحوالی مردم مساعدت خوب خواهد کرد. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. مسئولین مؤسسه‌های دولتی کمک اولیه طبی سانیتاری، نظارت سانیتاری و اپیدمیولوژی و مرکز طرز تشکل حیات سالم ناحیه شهرستان با مقصد از بیماری‌های سیریاتی بخصوص کرونا ویروس کووید 19 حفظ کردن اهالی همروزه کارهای ترغیباتی و تشویقاتی دایر می‌نمایند. کارمندان ساحه طب ناحیه از همه شرایط و امکانات‌های موجوده پرثمر استفاده می‌نمایند. گزارش مضبوط و بازده از ناحیه شهرستان. برابری تشکیل فعالیت با نظام از قبیل دایرسازی دوره دوم امگذرانه از کودکان نوزاد تا 6 ساله‌ها بر ضد بیماری فلج، واکسینه گذرانه توسط وای استرازینیکا بر ضد بیماری کووید 19 در یک مرکز سلامتی ناحیوی، 2 مرکز سلامتی دهاتی و 11 بنگاه سالمگردانی، 25 نفر طبیبان و 113 نفر کارمندان میانی طبی مؤسسه دولتی کمک اولیه طبی سانیتاری ناحیه شهرستان ولایت سوخت، گردش حولی به حولی ساکنان نزدیک 50,000 نفره جماعت‌های دهات شهرستان و بنجیکت را راه اندازی کرده با اهالی بابت رعایت حتمی مسافه اجتماعی، استفاده از نقاب‌های محافظتی و محلول‌های آنتیسپتیکی، تست با صابون شستن دستان و بیهوده در هوای گرم به بیرون برآمدن از نزدیک صحبت و واخوری‌ها می‌گذرانند. در هر یک حولی از جانب طبیبان مرکز و بنگاه‌های سلامتی دفتر مخصوص اعضای عائله ترتیب داده در آن همه‌روزه طرز زندگی سالم عضو عائله، تغییرات در بهبودی وضع سلامتی هر یک عضو عائله و فرهنگ رعایت قاعده‌های ضد اپیدمیکی قید می‌گردد. نظر به معلومات صدر جمهوری درباره چاره‌های پیشگیری از بیماری‌های سرایتی و علل خصوص کووید 19 به حساب می‌آمد هر روز در ناحیه شهرستان
зиёда аз 1200 нафар сокинон аз назорату муоина бархурдор буда то имрӯз солимии 12800 нафар сокинон санҷида шудаанд. ҳамарӯза аз тарафи кормандон оиди гузарондани гаштугузори дарбадарӣ зиёда аз 10,000 аҳолӣ гардиш карда шуда, байни онҳо корҳои тарғиботӣ, ташвиқотӣ, оиди риоя кардани гигиении шахсӣ, пешгирӣ кардани бемориҳои сироятӣ ҳамарӯза гузарона шуда истодааст. Тамоми кормандони тиб ва он гурӯҳҳои осебпазире ки дар қайд буданд, мо аллакай ваксина гузондем зидди бемории сироятии COVID-19. ҳоло ва гузондани ваксинатсия оиди ин беморӣ идома дода шуда истодааст. бо мақсади ҳимояи аҳолии ноҳияи шаҳристон аз гирифторшавӣ ба бемориҳои сироятӣ дар фасли тобистон, алахусус бемории COVID-19, баробари табибону кормандони миёнаи тибби муассисаи давлатии кӯмаки аввалии тибби санитарии ноҳия, табибони маркази ноҳиявии тарзи ташаккули ҳаёти солим низ ҷаҳду талош меварзанд. онҳо мунтазам дар бозори марказии хӯрокворӣ ва сабзавоту полизиҳо, марказҳои хизматрасонии маишӣ, савдо, хӯроки умумӣ, фарҳангиву варзишӣ тавассути баландгӯякҳо сокинонро ба риояи ҳатмии одоби муошират ва фосила, истифода аз ниқобҳои муҳофизатӣ, маҳлулҳои антисептикӣ, тез шустани дастҳо бо собун ба тарсу ҳарос ва таҳлука наафтодан даъват намуда ба шаҳрвандон варақаҳои иттилоотӣ тақдим менамоянд. дар ин ҷода масъулину кормандони муассисаи давлатии назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳия низ дар раванди вусъати фаъолияти тарғиботии ташвиқотӣ бар зидди бемории сироятии COVID-19 кӯчаву хиёбонҳо, роҳҳои калони нақлиётгард ва марказҳои савдои хизматрасониро мунтазам бо маҳлулҳои зидди эпидемикӣ ва хлор коркат ва безарар мегардонанд. Мазбут Бобозода аз ноҳияи Шаҳристон барои барномаи ахбор. ҳунарҳои мардумӣ дар вилояти Пензаи Федератсияи Россия аз ҷониби ҳамватанонамон бо таъсиси маркази фарҳангу хизматрасонии миллӣ муаррифӣ мегардад. чойхонаи миллӣ ки дар ин минтақаи Федератсияи Россия таъсис ёфт, ба макони дӯстдоштаи халқу миллатҳои гуногун табдил ёфтааст. гузориши мамлакат Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад. дар вилояти Пенза бунёди чойхонаи миллӣ бо пешниҳоди таому ғизоҳои миллӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ идомаи иқдоми ватандӯстонаи ҳамватанонамон мебошад, ки дар дигар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия чунин муассисаҳои хизматрасонии бунёд ва ба истифода додаанд. бо тарҳу намои миллӣ ва пешниҳоди таомҳои хушлаззат дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва фаъолият оғоз намудани чойхонаи миллӣ дар вилояти Пенза имкон фароҳам меорад, ки ҳунармандон бо пешниҳоди маҳсули дастони хеш анъанаву суннатҳои ниёгонамонро ба халқу миллатҳои маскуни шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия дар сатҳи баланд муаррифӣ намоянд. дар вилояти Пенза ҳамватани мо Олим Шеров барои саҳмгузории ҷиҳати шиносоии намояндагони халқу миллатҳои маскуни ин минтақаи Федератсияи Россия бо анъанаву суннатҳои миллӣ аз ҷумла ҳунари волои мардуми тоҷик дар омода кардани таомҳои хуштаму лазиз ин чойхонаи миллиро ба истифода супурда, дар он аз ҳисоби тоҷикони муқимӣ зиёда аз 20 нафар ба кор ҷалб гардидааст. ин чойхона баробари ба фаъолият оғоз намуданаш ба макони дӯстдоштаи ҳамватанонамон ва намояндагони дигар халқу миллатҳо табдил ёфта, ҳамарӯза барои мизоҷон даҳум номгӯи таомҳои миллӣ омода ва пешниҳод карда мешавад. ҳунари кандакорӣ бо дастони пуреъҷози ҳунармандони тоҷик толори чойхонаро зебу зинат додааст ва фазои комилан тоҷикона дорад. нақшунигори равоқ, мизу курсиҳо ва расму мусаввараҳо дар чойхонаи миллӣ аз ҳунару истеъдоди нотакрори ҳунармандони тоҷик дарак медиҳад, ки маҳз чунин фазои дилфиреб ва диққатҷалбкунанда дӯстдорони анъана ва таъриху фарҳанги бои пурғановати моро ба ин макон меорад. ҳисси баланди худшиносӣ ва арҷгузорӣ ба суннату анъанаҳои ниёгон ҳамватанони моро байни дигар халқу миллатҳои шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия соҳиб эҳтиром гардонидааст. бо саҳми ҳамватанони мо ҳамзамон даҳум марказҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва муассисаҳои хизматрасонӣ дар ин кишвари паҳнувар фаъолият намуда, ба ин васила имкони шоистаи муаррифии ҳунарҳои мардумӣ дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ фароҳам мегардад. чойхонаи миллӣ дар шаҳри Пенза ва бунёди дигар марказҳои хизматрасонӣ далели равшани арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва анъанаву суннатҳо аз ҷониби ҳамватанони бурунмарзиамон мебошад. дар амалӣ кардани чунин тадбирҳо ҳамватанонамон аз ҷониби масъулони ҷамъиятҳои тоҷикон дар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия дастгирӣ ёфта, барои дар сатҳи баланд гузарондани тантанаҳои ҷашнӣ ки зимни доир намудани онҳо намоиши ҳунарҳои мардумӣ сурат мегирад, тоҷикони муқимӣ фаъолона ширкат менамоянд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Сайдаҳмад аз вилояти Пензаи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.